3 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. Боздиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз бинои муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби ба номи Мирзо Турсунзода оғоз гардид. Президенти мамлакат иншооти навро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо шароити таълимӣ дар он шинос шуданд. Муассисаи таълимӣ дар доираи сиёсати маорифпарваронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Аҳрор Солиев бунёд гардидааст. Бинои мактаб аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда, дорои 16 синфхона бо 400 ҷои нишаст ва дигар ҳуҷраҳои корӣ мебошад. бо қадамҳои неку ободкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби ба номи Мирзо Турсунзода дарҳои худро барои кӯдакон боз намуд. Якчанд ҷойҳои корӣ барои мутахассисон муҳайё гашт. муассиса бо шароитҳои замонавӣ ва ба меъёрҳои стандарти давлатию байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. корҳои бунёдӣ дар мактаби мазкур соли 2021 оғоз гардида буд ва дар рафти сохтумон беш аз 20 сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуд. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти нави соҳаи маориф 48 нафар соҳиби ҷойи кор ва маоши хуб шуданд, ки аз ин 25 нафарашон омӯзгорони бо таҷриба мебошанд. муассисаи ғайридавлатии таълимӣ ба номи Мирзо Турсунзода бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта ба истифода дода шуд. дар муассиса тамоми шарту шароитҳо ва имкониятҳо барои таълиму тарбияи хонандагон фароҳам оварда шудааст. мо ҳайати омӯзгорон баҳри шукуфон гаштани давлатамон аз таҳти дил меҳнат намуда барои тарбияи насли наврас саҳми босозии худро мегузорем. дар ошонаи якуми бинои мактаб синфхонаи компютерӣ, маҳфили эҷодӣ ва 2 синфхонаи таълимӣ ҷойгир буда, 6 синфхонаи дигар дар ошонаи дуюм мавҷуд аст. китобхона ва синфхонаи шоҳмот дар ошонаи сеюм ҷойгир мебошад. аз рӯи лоиҳа дар таҳхонаи бино ошхона барои 80 нафар, толори варзиш, бунгои тиббӣ ва ҳуҷраи омӯзгорон сохта шуда, барои алоқамандони варзиш тенниси рӯи миз гузошта шудааст. таҳсил дар муассисаи навбунёд бо забони тоҷикӣ ва русиву англисӣ бароҳ монда шудааст. Эта школа соответствует всем инновационным технологиям и создана для углубленного изучения таджикского, русского и английского языков. Помимо получения основных знаний, дети имеют возможность развивать свои таланты в области ментальной арифметики, художественной гимнастики и шахмат, а также музыкальных и спортивных секций. илова бар ин, дар доираи эълон шудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешаванд. дар ҳудуди мактаб майдончаи бозии футбол бунёд гардида, барои ҷалби наврасону ҷавонон ба машғулиятҳои варзишӣ шароити мусоид фароҳам мебошад. мо соҳибкорони ватанӣ сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлатро дар соҳаи илм маориф ҷонбдорӣ намуда, мактаби мазкурро бо тамоми шароити замони муосир сохта ба истифода додем. инчунин кӯшиш мекунем, ки барои ояндаи дурахшони ҷавонони наврасони ватанамон саҳмгузор бошем. атрофи муассиса бо гулҳои гуногуни мавсимӣ ба таври зебо оро дода шуда, шабона пурра чароғон мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар ин мактаби тозабунёд ба иқдоми соҳибкор баҳои арзанда доданд. омӯзгорон ҷавобан ба ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рушди соҳаи маориф ва дастгирии омӯзгорон ваъда доданд, ки ҷиҳати дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намудани насли наврас бештар масъулият эҳсос менамоянд. дар шаҳри Турсунзода 128 муассисаи таълимӣ мавҷуд буда, дар онҳо беш аз 69 000 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд.